Салом алейкум дӯстон, дарси имрӯзаи мо реаксияи нейтрализатсия. Акамон реаксияи нейтрализатсия чист? Реаксияи нейтрализатсия як қисмати реаксияи мубодила муовиза мебошад. Ҳамин реаксияи нейтрализатсия худаш қоидааш чӣ мегӯяд? Ҳамин реаксие ки байни кислота ва асос гузашта, ки дар натиҷа намаки миёна ва об ҳосил мешавад, мегӯянд реаксияи нейтрализатсия. Мисол, реаксия ки байни асос ва кислота. Асос чист? Мисол, асос ин пайвастагии металла бо иони гидрооксид мегӯянд ки асос, яъне натрий OH, калий OH, купрум OH ё ҳамаш асосанд. Дигар чиз кислота. Кислота ин пайвастагие буд ки бо гидроген сар мешид, яъне H-хлор, HNO3, H2SO4 ва ғайра. Яъне агар мо асоса бо кислота ба реаксия дохил кунем, дар натиҷа намаки миёна ҳосил мешавад. Намаки миёна ва об ҳосил мешавад. Яъне об моддаи нейтрале. Намаки миёна чист? Намаки миёна ин намакеро мегӯянд ки аз атоми металл ва боқимондаи кислотагӣ иборатае, ба монанди натрий хлор, мисол сулфати мис, яъне намаке ки аз таркиби онҳо аз металл ва боқимондаи кислотагӣ иборатанд. Давом метиҳем. Реаксияи байни асос ва кислота. Мо гуфтем реаксияи нейтрализатсия ин як намуди реаксияи мубодила муовиза мебошад. Яъне агар реаксия мубодила муовиза бошад, ду та моддаи мураккаб реаксия мекунанд, дар натиҷа моддаҳо қисмҳои таркибии худро иваз мекунанд. Ё ки барои осонтар шудан шумо фаҳмошава, шумо як кор кунед фақат. Дар ҷое ки ҳамин H дидем, қатъи OH биканен, об ҳосил кунед. Яъне дар натиҷаи реаксияи нейтрализатсия об ҳосил мешуд ки моддаи нейтрал. Барои мо обша меканем, ё ки канорӣ ба канорӣ, мобайни мобайнӣ, ба монанди реаксияи мубодила муовиза. Натрий бо хлор пайваст мешавад. Натрий плюс 1, хлор минус 1, натрий хлор, ҷамъи H бо OH пайваст мешавад, H2 ҳосил мекунад. Дуюм, калций OH ду маротиба ҷамъи HNO3, канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, мобайни мобайнӣ. Калций қатъи NO3 мечаспад. Мо мегӯем калций дараҷаи оксидашиш плюс 2, NO3 минус 1, яъне мақсади реаксия формуласозӣ буд, аз ҷод мон набояд. Калций NO3 ду маротиба ҷамъи гидроген бо OH пайваст мешавад, ҳосил мекунад H2O. Магний OH ҷамъи H2SO4, канорӣ ба канорӣ пайваст мешавад, мобайни мобайнӣ. Магний плюс 2, SO4 заррадаш минус 2. Магний SO4 ҷамъи H бо OH пайваст мешавад, ҳосил мекунад H2O. Алюминий OH се маротиба ҷамъи H хлор. Мубодила муовиза, канорӣ ба канорӣ, мобайни мобайнӣ. Алюминий плюс 3, хлор минус 1, алюминий хлор 3, ҷамъи H бо OH пайваст мешавад, ҳосил мекунад H2O. Дигар намуди реаксияи нейтрализатсия. Реаксияи байни намакҳои турш ва асос. Яъне намакҳои турш ин намакҳое мебошанд ки ба кислотаҳо монанданд. Агар мо аҳамият бидем, таркибшон гидроген дорад, кислотаҳо таркибшон гидроген дорад. Яъне намакҳои турш, мо ба ибораи дигар бигем, ин намакҳое мебошанд ки хусусияти кислотагӣ зиёд карда метавонанд, барои ки таркибшон гидроген дорад. Мо гуфтем, барои ҳамин реаксияи нейтрализатсияро фаҳмидан шумо як чиз дар ядтон бигиред ки ҳамин бояд об ҳосил шавад. Яъне шумо H меканен айҷа OH меканен. H қатъи OH мешавад H2O. Дигар чизе монеста, мо ба дигараш пайваст мекунем. Як та натрий қатъи мешавад ду та натрий, иҷа карбон носе монеста мешавад натрий ду та шидна. Як та натрий қатъи ду та мешавад натрий ду карбон осе. Мисол дигари, иҷа гидроген аста, иҷа об аста. Дар натиҷаи реаксияи нейтрализатсия бояд ҳама вақт об ҳосил шавад. OH меканем, H меканем, ҳосил мешавад H2O плюси. Калий ду та калий мешавад калий 2, як та SO4, калий 2 SO4. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.